салом алейкум бардораи азиз, бо шумо ҳастам Моҷи Маъруф. Айни ҳол мо қарор дорем Питерда дар пишти мои кафее ки мебинед Plov House. мо ҳамиҷа дорем бардораи азиз, паго ошинаҳор дорем, ҳама бардорое ки дар Питерен баъди намози пешин, баъди намози пешин метавонем биёем бардора ошинаҳор мондагем бе пул бихӯред, шикамакотона сер кунем, я мебинем тон салом алейк мекунем, бо айдими зиндагимон меша. Марамат бобуҷон чақчақ ки салом алейкум. салому алейкум бародари азиз. Пага иншаллоҳ рӯзи шанбе мешавад баъди намози пешин, яъне ки ин бародармо тӯли як сол чанд қашид ҳамин кафера ки шудага мехоҳад хайр кунад барои мусалмонову мардуми Питер. муҳим нест ки ҳастанд, метавонед ба ҳазир биё иншаллоҳ хайр аз ҳисоби бародарай хӯрок. ҳамин як вақте ки абид миёй мезанед баъди намози пешин бе плас ягон пул чӣ мегӯянд расход намекунед. илтимос хоҳиш як чиз дига ки шахсое ки ҳуҷҷат надоред набиёед ки пага рӯз бо рӯб қапан бо дар бало бизанем ана омадан бе документ. вазъият ноором аст. ҳуштона дар сартон бигиред, биёед соғ саломат оша мезанем роҳи сафед барори кор. адресҳоро ҳозир бародар мемонад метро приморский кафе Plov House Ҳоҷи Маъруф. айнами дисти рост мебарою рост меёд ҳамиҷа медарою. худо нигаҳдор барори кор роҳи сафед ба мо барои чӣ мардуме ки ҳамиҷа меоянд дар хизмат бошем. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.